Rasman, mohoriba reytingi dar vazni vaznin UFC bayni 5-um raqami reyting Curtis Blaydes bo rekordi 17-4 va 9-um raqami reyting Jailton Almeida bo rekordi 19-2. Ruzi 5-umi noyabr dar turniri UFC Fight Night. Assalomu alaykum dostan, khush omadem ba shabakaye mo. Dar navori imroza baroi shumo tozatarin va muhimtarin khabarhoro az jahoni MMA omoda kardem va bovarӣ dorem ki navor ba shumо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд. Равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ, худи ҳозир, ба номерҳои дарӯи экранбуда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Доутала барои камарбанди вазни 61 кг UFC Шон Омели, оиди муҳорибаш зидди чемпион Алҷамин Стерлинг фикрашро баён кард. Агар ки ман муҳорибаро дар стойка гузаронида тавонам, пас ман 100% пирӯз мешавам. Дар стойка ман ӯро 100% мезанам, аммо дар греплинг ӯ хеле сахт аст. Аз ҳамин сабаб, агар ки муҳориба дар замин гузара, пас ман маҷбур мешавам ки то ба анҷом расидани раунд зинда монам. Ман ба ӯ баҳои кам доданӣ нестам ва медонам ки чӣ қадар ӯ ҷангвари хатарнок аст. Мо ҳамамон дидем ки чӣ гуна ӯ кори Сентхагенро дар 6 сония бо тариқи сабмишн шикаст дода буд. Барои ҳамин ман хуб мефаҳмам ки ӯ чӣ қадар ҷангвари сахт аст. Ман фикр мекунам ки ҳамаи кор аз он вобаста аст ки оё ӯ маро ба замин афтонда метавонад ё не. Ман бояд ки ҳамаи корро кунам, то ин ки ӯ ба ман наздик шуда натавонад. Нақшаи мо дар ин муҳориба мекушӣ ё ин ки мемирӣ, гуфтааст Омели. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвони дар вазни 61 кг UFC байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Шон Омели аллакай рӯзи 20 август дар турнири UFC 292 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Президенти UFC Дана Уайт номи се ҷангвари аз ҳама машҳурро номбар кард. Биёед суханҳои Уайтро гӯш мекунем. Агар ки мо худи ҳозир назар кунем, пас ин шахс Исраил Адесаня аст. Ӯ ситораи калони ташкилоти мост. Медонед дар ин шахс чӣ ба ман маъқул аст. Ӯ ҷангиданро дӯст медорад. Дар як сол чанд маротиба ҷангидан мехоҳад. Боз Волкановски аст. Ӯ ҷангвари ваҳшӣ аст. Боз Ҳамзат Чимаев. Ҳамзат ситораи калон аст. Ӯро дар ҳамаи ҷо дидан мехоҳанд. Ва ӯ зидди Павло Коста муҳориба дора гуфтааст Уайт. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо айни замон ки аз ҳама ситораи калон аст? Дӯстон, чӣ гуна ки аллакай аз наварҳои гузашта ҳамаи мо шумо медонем, Аъзам Ғафуров ба якду финали гран-при вазни 57 кг ЕСА гузашт ва акнун дар онҷо ӯро муҳориба зидди чемпиони вазни 57 кг ЕСА, ҷангвари сахт ва пуртаҷрибаи доғистонӣ Қурбон Гаҷиев интизор аст ва мо хостем ки дар ин навор каме маълумот оиди Қурбон Гаҷиев диҳем. Аммо пеш аз маълумот додан, биёед аввалин муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. Қурбон Гаҷиев варзигари пуртаҷрибаи доғистонӣ бо рекорди 19-3, 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 8 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Айни замон Қурбон 3 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ чемпиони вазни 57 кг ЕСА аст. Ҳамчунин Қурбон Гаҷиев чемпиони ҷаҳон оид ба греплинг, чемпиони WUFC, ду карата чемпиони ҷаҳон дар панкратион, ғолиби бозиҳои ҷаҳонӣ ва соҳиби камарбанди сиёҳи БЖЖ, яъне ҷиу-джитсуи бразилӣ. Ва чӣ гуна ки фаҳмидем, дӯстон, Қурбон ҳаматарафа ҷангвари хеле сахт аст, аммо тарафи сахтии ӯ албаттагӣ греплинг ва ҷиу-джитсу аст. Ана тарафҳои сахти варзигари тоҷик Аъзам Ғафуров боша стойка аст. Барои ҳамин мо шуморо қувваозмоии ду стилҳои гуногун интизор аст ва боварӣ дорем ки ин муҳориба муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд ва мо албаттагӣ ба Аъзам омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзу мандем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен, то боздид хонободу сарбаланд бошен.
دوستان با شما مغازه اسلام شاپ رو توصیه می دهیم که این برادران در مغازه خود لباس های با صفت رو با نرخ دسترس پیشکش مشتریان خود میکنند و آنها لباس های در کاری شما رو با تمام شهرهای روسیه و تاجیکستان روان میکنند. همه لباس های مغازه اسلام شاپ رو در تلگرام آنها دیده می توانین و چیزی که با شما پسند می آید فرمایش دهین و این برادران لباس های در کاری شما رو در کوتاه ترین مدت آورده می رسانند. سلکه تلگرام آنها در یکم کامنتری ذکر پیچیده.